дар гуфтаҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷумла омадааст ки дар шароити кунунӣ баланд бардоштани сатҳу сифати таълим дар ҳамаи зинаҳои таҳсилот вазифаи аввалин дараҷаи кормандони соҳаи илму маориф мебошад. ҳарчанд ки дар ин самт натиҷаҳои муайян ба даст омадаанд, вале ҳанӯз қонеъкунанда нестанд. ин гуфтаҳои оқилонаи ғамхорони сарвари давлатро кулли маорифчиёни шаҳри Истаравшан қутбнамои фаъолияти хеш қарор дода, барои боз ҳам бештар гардонидани натиҷаҳо ва боло бурдани сатҳу сифати таълиму тарбия саъю талош меварзанд. имрӯз дар шаҳри Истаравшан 65 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ, коллеҷҳои тиббию ҳунарҳои мардумӣ, 1 адад литсей, 6 адад гимназия, 1 адад мактаби интернат ва 2 адад мактаби хусусӣ амал доранд ва дар маҷмӯъ наздик 59192 нафар хонандагон ва 3386 нафар омӯзгоронро муттаҳид сохтааст. дар ҳамаи муассисаҳои таълимӣ ва касбомӯзӣ сару либоси ягонаи тавсиявӣ ҷорӣ гардидааст ва омӯзгорони толибилмон ҳамарӯза бо намои ягонаи машғули таълиму тадрис ҳастанд. аммо мушоҳидаҳо аён сохтааст ки аксари сарулибоси ягонаи мактабӣ солҳои пешин бо роҳи қочоқ ба ҷумҳурии Тоҷикистон ворид карда пассифату гаронарзиш ҳисобида мешавад. волидайни хонандагон бо мақсади таъмини фарзандони мактабхон роҳсӯи бозорҳо гирифта ин сарулибосҳоро харидорӣ карданд. тибқи дастуру ҳидоятҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ҷиҳати хотима бахшидан ба ин сарсониҳо бо дастгирӣ ва ибтикори мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Истаравшан 3 коргоҳи дӯзандагӣ таъсис ва коргарони моҳиру чобукдаст бо кори доимӣ ва маоши хуб таъмин карда шудааст. дар коргоҳи дӯзандагӣ дӯзандагон мунтазам бо дӯхтани сару либоси ягонаи мактабии духтаронаву писарона ва занонаву мардона машғул ҳастанд. сифати кор хуб ва нархи маҳсулоти истеҳсолгардида дастрас аст. маҳсулоти истеҳсолгардида шинаму зебо ва замонавӣ маҳсуб ёфта бо нархҳои дастрас ба фурӯш бароварда мешаванд. дар ҳудуди шаҳри Истаравшан зиёда аз 84 муассисаҳои таълимӣ арзӣ вуҷуд доранд ки аз инҳо 65 адади онҳо муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, 1 адад литсей, 6 адад гимназия, 1 адад мактаби интернат ва 2 адад мактаби хусусӣ фаъолият мебаранд ки ҳудудан дар ин мактабҳо 59192 нафар хонандагон бо таҳсилу тадрис фарогир ҳастанд. ва ба муассисаҳои таълимӣ имрӯз омӯзгорони соҳибтаҷриба ки шумораи умумии онҳо 3386 нафарро ташкил медиҳанд, бо таълиму тарбияи насли наврас машғул ҳастанд. таи 3 сол аст ки дар муассисаҳои таълимии шаҳри Истаравшан бо ширкатҳои хусусӣ, бо ширкатҳои дӯздандагӣ ва он ширкатҳое ки дар ватанӣ ҳастанду дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолият мекунанд, шартнома баста хонандагони муассисаҳои таълимиро бо либосҳои ягонаи мактабӣ таъмин карда истоданд. ва ҳамчунин барои ба зинаи сеюм таҳсил фаро гирифтани хонандагон дар муассисаҳои таълимӣ зиёда аз 98% хонандагон ба асос хатми синфи 9 ва синфи 10 қабул карда мешаванд ки ин теъдод бар духтарбачаҳо зиёда аз 98.3% рост мебиёяд. яъне аксари духтарон пас аз хатми синфи 9 ва таҳсил фаро гирифта шуда пас аз хатми мактаби миёна барои дохил шудан ба муассисаҳои таҳсилоти олии касбии кишвар барои супурдани ҳуҷҷатҳо ба маркази миллии тестӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муаррифӣ мешаванд. маврид ба таъкид аст ки дар гимназияи рақами 4 1051 нафар хонандагон аз ҷумла 56 нафар муаллимон таълиму тарбия ва дарси матонату ватандорӣ, касбу ҳунарҳои миллию мардумӣ меомӯзонанд. гимназияи рақами 4 шаҳри Истаравшан дорои синфхонаҳои фаннӣ, утоқи маҳфилҳои ҳунармандӣ, китобхонаи электронӣ, ошхона, синфхонаи компютерӣ ва толори варзишӣ мебошад. ҷалби хонандаҳо ба зинаи сеюми таҳсил пурра фаро гирифта шудааст ки 100%-ро дар бар мегирад. дар соли нави таҳсили 2019-2020 дар гимназияи рақами 4 шаҳри Истаравшан тамоми хонандагон бо либоси ягонаи тавсиявии мактабӣ пурра таъмин мебошанд. ҳамаи хонандагон дар раванди таълиму тарбияи гимназия фаъолона иштирок намуда истодаанд. зинаи сеюми таҳсилот дар гимназияи рақами 4 бошад пурра 100% таъмин аст, яъне ки аз 67 нафар хонандагоне ки синфи 9-ро соли гузашта хатм карда буданд, 100% дар синфи 10 таҳсили худро идома дода истодаанд ва нияти он доранд ки пурра соҳиби маълумоти миёнаи умумӣ гашта ба донишгоҳҳои дохил ва хориҷи кишвар таҳсили худро давом диҳанд. албатта бо дастгирии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соҳаи маориф сол аз сол қадамҳои устувор гузошта истода рӯй ба тараққӣ аст ва мо дар навбати худ ваъда медиҳем ки саҳми арзандаи худро барои таълиму тарбияи навраси ҷумҳурии Тоҷикистон ҳиссагузор бошем, то ки фарзандони мо, ҷавонони Тоҷикистон соҳиби маълумоти беҳтарин бошанд.
дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 31 низ 937 нафар хонандагон ва 56 нафар омӯзгорони пуртаҷриба ба синфхонаҳои равшану зебо дарс гузашт истоданд. соли гузашта 80 нафар синфи 9-ро хатм намуда, 76 нафарашон ба синфи 10 таҳсили худро идома дода истоданд. ҳамаи хонандагон бо либосҳои мактабӣ таъмин мебошанд. дар мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 64 дорои 22 синфхона ва 2 адад кабинети истеҳсолӣ барои писарон ва духтарон вуҷуд дорад, ки хонандагон ба машғулиятҳои рӯзгордорӣ шуғл меварзанд. ба 498 нафар хонандагон 31 нафар муаллимони пуртаҷриба илм омӯзонда истоданд. имрӯз толибилмони зинаҳои ибтидоӣ, асосӣ ва сеюми таҳсил дар муассисаҳои таълимии шаҳри Истиравшан бо шукргузорӣ аз истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, ғамхориҳои пайвастии ҳукумати кишвар ва сарвари давлат бо саъи комил машғули илмомӯзӣ ҳастанд.